дар Тоҷикистон намози Иди Сайди Қурбон соати 6 субҳи санаи 9 июл дар тамоми масҷидҳои ҷомеъи кишвар хонда мешавад. Дар ин бора қарори Шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон ба тасвиб расидааст. Дар қарор гуфта мешавад, ки ин санад дар асоси далелҳои илмӣ ва ҳам хулосаи Институти Астрофизикии Академияи Миллии Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шудааст. Раиси Шӯрои уламои дини вилояти Суғд Ҳоҷӣ Ҳусайн Мусозода дар суҳбат бо мо изҳор намуд, ки Иди Сайди Қурбон яке аз ду иди мусалмонони тамоми ҷаҳон ба шумор меравад. таъкид карда шуд, ки дар Иди Сайди Қурбон нафроне ки доро ҳастанд ва қудрати қурбонӣ карданро доранд, метавонанд ба оилаҳои камбизоат, пиронсолон ва шахсони ниёзманд кӯмак расонанд. мувофиқи қарори Шӯрои уламои ҷумҳурӣ, Иди Қурбон рӯзи 9 моҳи июл соати 6 пагоҳӣ дар тамоми масҷидҳои ҷумҳурӣ барпо мегардад. ин рӯз рӯзи муборак аст, рӯзи қурбонӣ аст. хусусан дар бораи қурбонӣ саволҳои зиёд мешавад. хай ба аксари он мо бо тариқи шабакаҳои интернетӣ ё ки дар суҳбатҳо ҷавоб додаем. қурбонӣ аслан ин ибодат аст, ин садақа нест. қурбонӣ ба он касоне ки молдор ҳастанд, соҳиби нисоб ҳастанд, барои онҳо қурбонӣ воҷиб аст. қурбонӣ ин монанди закот, монанди рӯза воҷибият дорад. касоне ки соҳиб нисоб ҳастанд, яъне пули онҳо ба ҳамон нисоби закот расидааст, онҳо воҷиб аст. лекин барои одамоне ки онҳо камбизоат ҳастанд, доро нестанд, қурбонӣ кардан воҷиб нест. баъзе одамон акнун барои он ки ҳамсояам қурбонӣ кард, манам кунам гуфта қарз гирифт қурбонӣ кунад, қурбониш қурбонӣ намешавад. ва қурбонӣ мана мешавад аз гӯсфанд, буз ва гов бошад. барои 7 нафар метавонанд ки як говро қурбонӣ кунанд, гов агар 2 сола бошад. ба иттилои раиси Шӯрои уламои дини вилояти Суғд Ҳоҷӣ Ҳусайн Мусозода дар рӯзи Иди Сайди Қурбон хуб мешуд сокинон ба масҷид раванд, зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки бархе аз нафарон аз субҳи барвақт ба қабристонҳо рафта ба рӯҳу авроҳи гузаштагон дуо мехонанд. аммо раиси Шӯрои уламои дини вилоят мегӯяд, хуб мешуд аввал ба намоз оянд ва баъдан ба зиёрати хешу ақрабо ва ё ба қабристонҳо бираванд. бисёр одамон афсӯс ки пеш аз ид, ҳатто дар рӯзи ид, ба ҷои он ки намози ид хонанд, ба сари қабристонҳо мераванд. ин албатта дуруст нест. 365 рӯзи дигар метавонанд ки ба зиёрати қабристон раванд. ва имрӯз яъне рӯзи ид фақат бояд ба масҷид раванд, ғусл карда, тоза шуда, либосҳои хушрӯро пӯшида ягон чиз тановул намекунанд. яъне то хондани намози ид, рӯзадорӣ мегӯянд, ҳамонро бояд риоя кард. ва такбиргӯён ба масҷид мераванд ва бояд ҳар як нафар як ҷои намоз ҳамроҳи худаш барад. зеро масҷидҳо тайёр аст, лекин бо вуҷуди ин дар майдонҳо ё дар ҷое ки масалан ҳавлии масҷид ё дигар ҷо мехонанд, бо ҷои намози худ намоз мехонанду боз ба хона бармегардонанд. Иди Сайди Қурбон иди меҳрубониву вафодорӣ, садоқат, покию назофат ба шумор рафта аз фарҳанги ғании исломӣ сарчашма мегирад ва дар ташаккули маънавии инсон ва такмили ахлоқи ҳамида мусоидат мекунад. боиси таъкид аст, ки дар чунин рӯз анҷом додани амалҳои некуписандида, ба ҳамдигар дароз кардани дасти хайру саховат, гирифтани дасти ниёзмандон, ятимону маъюбон ва муҳтоҷону камбизоатон аз суннатҳои неки Иди Сайди Қурбон ба шумор рафта, барои таҳкими дӯстию рафоқат, меҳру муҳаббат, рушди ободии ватан ва осоиши ҳар хонадон мусоидат мекунад. гузориши Шамсин Наврӯзов ва Баҳром Ваҳобов баробар матлоти имрӯз.